рӯзи 16 октябр дар Душанбе таҳти раёсати раиси Маҷлиси миллӣ Рустами Эмомалӣ иҷлосияи шашуми Маҷлиси болоии парлумони Тоҷикистон доир шуд. дар ин ҷаласа 16 масъала аз ҷумла тағйир додани сарҳадҳои ноҳияи Шоҳмансур, Фирдавсӣ, Сино ва Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе ва иваз намудани номи 26 воҳиди маъмурию ҳудудӣ ва маҳаллаҳои аҳолинишини ноҳияҳои вилояти Хатлон ва ноҳияи Тоҷикобод баррасӣ шуд. Рустами Эмомалӣ дар робита ба масъалаи татбиқи нақшаи генералӣ тағйир додани ҳудуди шаҳри Душанбе аз ҳисоби заминҳои ноҳияи рӯдакӣ таваҷҷӯҳи раисони Суди Олӣ, Суди Олии иқтисодӣ ва прокурори генералии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳолатҳои зиёди беҳоҷати тасдиқкунанда ба маҳаллҳои аҳолинишин табдил ёфтани заминҳои таъиноти кишоварзӣ дар ин ҳудуд, инчунин дар амалияи судӣ эътироф намудани ҳуқуқи соҳибмулкии шахсоне ки сохтмони худсарона анҷом доданд ҷалб кардааст. ӯ ҳамчунин ба масъулон ҷиҳати пешгирӣ ва бартараф сохтани ҳолатҳое ки ба татбиқи нақшаҳои генералии маҳаллаҳо ва истифодаи сабараноки заминҳои кишоварзӣ монеъ мешаванд дастуру супоришҳо додааст.